Бародарое ки хайр мекунанд, сумат мепартоянд, ӯро чӣ дуо доданӣ? Ҷиян, чӣ орзу дорӣ насиб боша? Салому алайкум, бародарҷонои ма. Кадомед ки обуначии канали Бобоҷон медиҳем, дар ки ҷой ҳастем, Аллоҳ нигаҳбонтон боша, бародаро. Мо ҳозир қарор дорем дар шаҳри Кӯлоб, қарор дорем, бародарҷоно. Ана чӣ хеле ки пеш вақт дида будем, ҳамин додар дар чима буд, дар каналам дар партофта будам ҳамин додара. Иншоалло ки кӯмакшона расонда буданд. Ин ака омад, омади моҳи шарифи Рамазон, як ду рӯза ки гашт мондагиай. Ана хоҳиш мекунам, бародарҷоно, ки бетараф набошед, ҳамин ҷияни мара дастгирӣ кунем. Ана моро худи ҳамин Кӯлоб занг зад ҳамин бародар, ки биё, як борга наворш ки, барое ки ира доим лечение мекунанд, ҳар рӯзӣ ба лечение мегузарад. Бояд ки ҳар рӯз бигем ки уколу доруша бигзаронанд ҷияна, бигем ба уколу дору зиндагӣ мекунанд. Ана ҳамин бародар вақте занг зад, гуфта, барое ки дофар навора партофтем, якам сум ҷамъ шида буд, рости гап. Ана оз ҳамун маблағ нест. Мо оли баъзе одамо дигар каналҳо дам дида боша, агар мега дигар видео да дидемаш, дар дигар блогеро. Ҳамин бародарам чӣ қадар кӯшиш кардастае, ки мисол ягон сум ҷамъ шавад. Хай, медонед ки дигар блогеро да мепартоянд, маблағ беҳад кам ҷамъ мешавад, бародаро. Ана ида маблағи бигем бисёртар дар кора, ки ира бояд ҷарроҳӣ кунад. Ина документош ҳамоли бародар ҳамаша мефаҳмонад. Ина чизош ҳама ҳастай, бародаро, чӣ хеле мебинем. Ана ҳозир ҳамин чизе ҳастай. И оли баъзе одам ӯ дофар навор да партофтем, гуфтанд, ки ҳамин аташ бирава кор кунад, мисол бирава кор кунад, не ки во намедонанд худа дар чӣ положение, чӣ гапҳое, намефаҳманд ин чизҳоро. Барои ҳамин мехоҳам, ки ҳамин бародар ҳамаша пурра шумода маълумот бита, ки ба чӣ сабаб худаш наметавонад кор кард. Ин ҳозир дар ҳамин ҷа мебинед, ҳаминҷа квартирае, бародаро, квартира мешинад. Ҳозир ин бародар худаш пурсон мешавем, ҳамаша ҳақиқата мегатон ку. Бародаро, салому алейкум, бародаро, да бифаҳмонед. Салому алейкум, бародарҷонои ма. Бахшиш, 2 дақиқа вақтона мегирам, бародарҷоно. Ана як акамон дар Туркия қарор дорад. Ман 2 сол қатъиам як ака кор кардагиам, и акара ман мешиносам. И ака ами Туркия тамоми чиз, фарқ надорад, либосай, хӯрокай, даже аппаратҳое ки барои штукатур кардан, штукатурчик меган, аппаратҳо ҳастай, ҳамин чизорам, тамоми намуди таҷҳизот, либосай, хӯрокай, тамоми чиза ба Тоҷикистон, Россия, Қазоқистон, кадом давлате набоша, ай Туркия доставка мекунад. И ака дар Туркия қарор дорад. Оз ман Ватсап, Телеграм, канали Ютуб, ҳамаи чизша мемонам. Илтимос, бародаро, бидуроен, каналша як дастгирӣ кунем, обуна шен дар каналаш. Дар комментарияш ай номи Бобоҷон салом бирасонем. Бародарҷоно, давоми видеора тамошо кунем. Дар паноҳи Аллоҳ. Салому алейкум, бародаро, созай, хубен, саломатиётон созай. Бародаро, раҳмат, ки дастгирӣ кардем видеои бачаи мара. Аз сабабе ки мо мисол, бародаро, ки амира ҷарроҳӣ мақсад карда натонистем, ба Ҳиндустон равона будем, мисол карда натонистем. Мо то зана мисол, бародаро, ин документҳои гулакае, ки алҳамдулилло, хеле гулак результат уже рагардиш. Чашмошон ҳамун видеода, бародаро, ба ёдтон бошад, чашмо полный каҷила буд. Мо чашморо тобат кардем, чашмо аллакай рост шид, биноиш мақсад хушрӯ шид. Ина, бародаро, ин документҳои мисол, ки ҳамин гулака, ина, бародаро, тамошо кунед. Ҳама ҳамин коғазҳо, ҳамин лечение, ҳамин гулака, ҳама неёш, лечениёша, мисол ҳамаш не, бародаро, ай чашме ки мо тобат кардем, мисол чашмша ин гулака тобат кардем. Ина солша нигоҳ кунед, ки соли, бародаро, кая, числаи кая, мисол ҳатто ҳамон мисол вақта кардем, сумон бучида, сумон бучида. Бояд мо гулака барем, ки мисол рӯз ба рӯз, бародаро, медонем, ки ҳамин устухонаш мисол инкишоф ёфтсай, уже намешавад тобат, дигар намешавад. Бояд мо дастрош нава ҷарроҳӣ барем. Аз шумо хоҳиш, ки мисол ёрдам кунем, бародаро. Пеши ҳамин моҳи шарифи Рамазон ҳамин фарзанди ман, мисол ранги фарзанди хитон будонена, дастгирӣ ки мисол ҳама фарзанд дорем, маро мефаҳмем. Аммо одамое ки мисол ки ҳар гапҳое мегӯянд, ки мисол хона, хай, хона дорам, мошин дорам. Ман агар, бародаро, мисол хона, мошин медоштам, и фарзанда хитон, мисол коми фарзанд дорем, медонем, ки барои фарзанд ман любой чиз ман мефурӯхтам. Не ки ман квартира да, мисол озан ман квартира да 1000 сомон ҳам ҷамъ метам. Ахирон сум, агар бовар кунед, 300-400 сомон бонда, ки мо гулака мисол бо ягон лечение дигаша мегирем. Баъд иҷа бародаро бисёр шунависонанд, ки намерава ҳамин падараш кор кунам, омодан як ҷавобшонам мегуфтӣ. Бародаро, ами кадоми мисол ки ами хеле фикр дорем, бародаро, ман агар кира мефорам бихитон, просто ҷои ман дар хитон абонена кира мефора, ки дар рӯи экран дар пеши ман ами хидм лично Кӯлоб да ман ранги шуморам, хеле одамам, мисол, ягон бугум, ягон сағираи бомж нестам, ягон чи нестам, лекин ман пастӣ да задам, ки ҷои ман дар хитон абоне, ки як рӯз мешава, ки мисол худои шумо та фарзанди хитон ами хел мешава, а ягон ҷо ту сум ёфта наметавонӣ, чӣ кор мекунӣ? Ту маҷбурӣ барои фарзанд ки бикунӣ. Аммо одамое ки мисол дар комментариҳо гап мегӯем, илтимос, номрои хидм ҳастай, биен, аввал дар пеш бинен чизе ҳаст. Ами акай Бобоҷон аз барои Алло, ина бовар кунед, аз барои Алло кадестай, бори ягон сумона мисол гирифтагӣ нестай, фақат аз барои Алло барои бачаи маро дастгирӣ кунед, ки мисол ҳамин сол мо мера барем мактаб, барем, мисол дарсравак шава. Дар ҳаққи ҳамаи шумо бо иншоалло дуогӯ мешавам. Хоб, бародарон, надиден, аи бародар ҳамаша гуфтабтон. Бо якборга хоҳиш мекунам, ҳоле ҳаст чанд бор комментариёро хондум, як хелеш менависона, ки ҳамин блогерое ки намтаи хайриявӣ мекунад, ана мардумра ранг гадо кардиян. Як чиз мегум, бародаро, ки то зурш на, ман ина илтимос мекунам, бигем ба худ мани ҷамъ накунам, ба наи бародара ҷамъ бикунам. Ман зурм яна ҳеҷ яна вақте мебинам, ман бигем маҷбур мешавам, ки аз шумо хоҳиш кунам. Ман просто так намекунам ку, ман маҷбур мешавам, барои хотири ҳамин ҷиян ман шуморо хоҳиш кунам. Барои ҳамин, бародарҷоно, ҳар гапҳои безеб нагем. Аюе ки гапи безеб менависонӣ, наметавонӣ, ки ҳамуро як сообщество кунӣ ё бигири, як поделить кунӣ, дигар ёро дӯстдорда, ки ҳамин як дастгирӣ кунад, як лайк мемонӣ, мумкин ҳам сабаб мешавад, дигар кас тамошо мекунад, хайри хича мерасонад, уже та ҳам савоб мегирӣ. Барои ҳамин, бародаро, хоҳиш мекунам, бетараф набошед. Як кам сумам боша, ҳамида ҷамъ кунем, ҳамин ҷияна бигем, ки лечение ша бикунанд, ай барои Аллоҳ. Фақат хелеша медонен, омад омади моҳи шарифи Рамазон ай. Хоб. Касалиша, бародаро, кадоме мисол як мепурсад, касали ҳамин гудак черепное давление, бародаро, ки дасто мисол шох шудагӣ, по поли каҷала шудага. Бояд мо кӯдакам мисол пора фақат тавбат кунем, черепное давление касалиш. Баъд амира мегуфтем, бародар, ки якду бародарига вақте наворш кардам, ягон маблағ ҷамъ шида буд, барои ки уҷа баъд ҳар гап мегӯянд. Рости гап, ядил канал дига хай, Алло баракат шумта, видеош кардам, хаям 200 сомон, 300 сомон, бародарое ки хай широнаи Алло ҷамъ шид, не ки мо да суми мо да маблағе дар шид, дар коре мисол нашидеста, ки мо бачаамона барем, мисол тавбат кунем, лекин иншоалло боварӣ дорем аз Худо ва аз шумо, ки дастгирӣ мекунем. Иншоалло. Не ки ман дидам, ҳамон видеое ки партофтем, просмотр ш беҳад кам буд, ҳамон сабаб гем маблағ кам ҷамъ шид, просмотр ш кам буд. Иншоалло ки дастгирӣ мекунад, просмотр ш бисёр мешавад, кӯмаки хишру иншоалло ки дастгириш мекунад ҷияна. И ҷиян бояд синфи як бирава. Иншоалло ки ҳамаш хуб мешавад. Хайна, бародаро, хитон ҳолша диден, ҳуҷҷатҳоша диден. Ҳамин рақамое ки Душанбеситӣ дорен, ҳамира метавонанд, ки занг бизананд, ай ҳолш пурсон шаванд. Ҳамин рақамое ки Душанбеситӣ дорем, о ҳам дар WhatsApp номери простой, мақсад, кор мекунанд, хай бо Сбербанкаем дорем. Тамом. Хайна, бародаро, хитон диден, чӣ картае мемонем, айхчунай, номеро айхчунай. Кадоме бовар надорем, ина боз занг зада ҳамин бародар мепурсем, ки чӣ ҳол дора, я ҳоли ҷиянам пурсон мешавем. Ана боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошен. Кадоме ки хайр мекунен, Аллоҳ ҳамата баракат бита. Аки дуо додан ёшию пирӣ надорад. Ина бародар худаш як дуо мета, кадоми хайр мекунад, иншоалло ки ҳамаш хуб мешавад. Ку бародарои хайр мекунад, як Кадом ки бача хайр мекунад, пеши моҳи шарифи Рамазон ҳама вақт дар паноҳаш нигоҳ дора, ба сари баланд, ба дасти фар, бо обрӯ ба пеши падару модаратон баргардем. Чӣ муроду мақсаде дорем, мақсад ба муроду мақсадтон бирасем, ҳеҷ вақт ягон мушкиле назанем. Иншолло, бародаро, хитон ба чашми хитон диден, ягон чия дурӯғам нестай. Кадоме метонен, бо як бурга хоҳиш мекунам, барои Аллоҳ кӯмакш кунед. Боқӣ дар куҷо бошен, Аллоҳ нигаҳбонтон боша, дар паноҳи Аллоҳ бошен. Дастгирӣ кунед видеоро. Ҷиян, чӣ орзу дорӣ, насиб боша? Орзу дорам, ки худам рагатон шава, пок худам бихезам. Мефорад, ки бо мактаб рай, дарс бихонӣ? Иншолло мерай, иншолло ёрдам мекунам, бародаро, раҳгардон мешавӣ, мерай, та мактаб мехонӣ, иншолло. Бародарое ки хайр мекунанд, сумат мепартоянд, ӯра чӣ дуо доданӣ? Чӣ дуошон метиҳӣ? Хай, бародарҷонои май, дастатон аз ҷанната, ҳар дасти камона. Э, офарин. Ина, бародаро, дидем, ки ҷиян дуо дод, иншолло ҳамаш хуб мешавад. Кадоми чанд қай метонен, чене зурастон, хоҳиш мекунам, кӯмакш кунед. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошем.